янгай ма касали рак ду духтарои хушрӯи ма 4 та 3 та бачара зан дод 3 та бачара зан дод думи дардам ки ама ами масалан мебурам мемонам гуфта бовар кунед ҳаҷ рафт мошинаи грузовой доштам фурӯхтан ҳаҷ рафт ҳаҷи вайра чӣ меганаш фарзӣ меганаш инами ҳаҷи ки масалан хеле ҳама одамо мераванд ниятад гашайко хайман қак бигем чӣ нестам ҳами бигем дар чун чанд ҳазор доллар хес рафт и 15000 сомона не у дигариш анам қиматош хес рафт так духтаро ана гуфт ки мебурам бовар кунед 6 дахи мерсадам 90000 рубли 90000 сомона 90000 урусӣ 90000 урусида 6 дахи мерсадам ҳар яхимаш 90000 урусӣ буд духтаро нигоҳ кунед ки худованд бинед ки як сабаб кадай ки 2 сол буда айнами хемохем мехӯрад тамомиша мега мехӯрад тамомиша балниса рафта гуфта ки хунушда буд дайрак гуфта ки тоза ҳай хуна ки мо мемурд қариб мемурд бовар кунед сарша турошид ҳолни ҳамқа гирия мекард ки апош ҳамаша ами касал мурдам ба номи худо апаш мурд очаш мурд оташ мурд ҳамаша ами касали саратон мурдам ва пишти буд чихели буд ки ҳамашон қариб мурдам ду апай дигаш мондагия худаш мондагия бовар кунед ина ҳами ҳозир чӣ қадар ида фоида кадай ки мега ки ма ҳамира мега як кас мара гуфт ки ай ҳами бихар зура мега хардам хурдам рӯз то рӯз ҳамуқа дард мегирифт ва я шикамоша ки мепартов дард мегирифт мепартов я ҳодисаҳо мешид лекин набине аввалаш худо чӣ қадар доруи зура ки масалан чӣ қадар даже саратона соз кадестай ма аввалаш мегум ки худо ма намегум ки шумо бигире рост мегум хеле не духтаро аввалаш худо таваккал ба худо кунед эътиқод кунед ҳамин чизда ба ихлос бигире халос меша иншоалло духта мега ки ма ленабод лечени када гаштам ки кӯдакам шава охир ма гуфтам ма духта ту ҳамиқа чанд сума расход кардеси чи ба як хемохем намегирӣ хам мега ҳамҷашам барам дар дилам армонамона ба хемохемша мегирам ҳоли баъд ба ё мефаҳманд духтаро як духтар дигаш мега ки сарам ба дараҷае дар мекунад марда ки мега ҳама одаме ки тира ҳами кор дуровар ҳама одаме ки тира ҳами чиза тавзия дошт агар ҳамун чиза да фоида кунад айсаруш тилло мерезам ма гуфтам айсаруш тилло нарезе айсару тилло нарезе аввал худовандам шуморо шифои комил бита шумо хушбахт шавед ма да я давлати кал дӯстони азиз салому алайкум бо шумо ҳастам хотият шароити масир ширкати атоми дар бораи нами паста бисёр савол медиҳед нигоҳ кунед пастаи ширкати атоми як чанд намуд паста дорад дар оянда ма шуморо шинос мекунам ай ҳама машҳуруш анамияд духтаракое ки дар командаҳои мо кор мекунанд бо хусусиятҳои дигарам медонанд ки барои чӣ истифода мешавад паста метавонед комментарияда бинависед ва нигоҳ кунед пастаи ширкати атоми яке аз маҳсулотҳои беҳтаринаш ба ҳисоб меравад ва нархи дастрас дорад ҳастаи 5 тагаша барои як оилаи калон ва ҳастаи 4 донага майдачаш агар шумо ширкати атомида нав регистратсия шудед ва мехоҳед маҳсулоташа бичашед ҳатман ай паста оғоз кунед барои ки дар зиндагии шумо ҳама рӯза ин чиз дар кора ва